президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон масъалаи баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолиро яке аз афзалияти аввалиндараҷаи сиёсати иқтисодию иҷтимоии давлат муайян карда, барои рушди самтҳои гуногун тамоми имконоти мавҷударо сафарбар менамоянд. дар ин раванд имзои фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими музди меҳнат ва пардохти иловапулӣ ба музди меҳнати кормандони соҳаи технологияҳои иттилоотию коммуникатсионӣ нишонаи возеҳи таваҷҷӯҳи хоса ва ғамхории пайвастаи роҳбарияти олии давлат ба соҳаи технологияҳои муосир, рушди сармояи инсонӣ, қадами муҳим дар роҳи таҳкими иқтидори зеҳнии кишвар ва рақамисозии соҳаҳои ҳаётӣ мардум мебошанд. фармони мазкур идомаи мантиқии сиёсати созандаи ҳукумати мамлакат дар роҳи гузариш ба иқтисоди рақамӣ ва татбиқи стратегияи миллии рушди ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 мебошад.